салом алайкум, подписчикои канали CGMCity, хуш омадед ба канал. Дар канал обуна шавед, дар видео лайк монед то аз дигар видео бохабар бошед. мо сар мекунем видеоро. Видео барои мошинаи CGMC қайчидор мешавад, бори нав омадагия, ин бор нав расид, яъне риштаро худ мебурад, худи мошина дар охири дарз охире ки тамом мекунед, риштаро худи мошина мебурад. ба ҳам хотир мошина як функсия нав дорад. CGMC оригинал печат дорад, гарантии 4 сол, ҳама ҷиҳата. ягон омди мошинаи фурӯшӣ доред, дар номерои болои экран буда ҳатман занг занед. мо дар WhatsApp суратҳояшонро равон кардам, мо дида ба он нархгузорӣ мекунем. ҳама омди мошинаи дарзузӣ ҳаст. CGMC SDA1 нархи 4000 сомонӣ. номеро дар болои экран аст. чӣ саволҳо иловагӣ бошад дар WhatsApp нависед. ҳама омди мошинаи дарзузӣ арз. нафароне ки мисол аз ноҳияҳои дурдаст ҳастен, доставка ҳаст ба тамоми ноҳияҳои дурдасти ҷумҳурии Тоҷикистон. фарқ надорад кадом ноҳия аст, фақат дохили Тоҷикистону тамоми ноҳияҳои ҷумҳурӣ. худованд нигаҳбонтон. дар видео лайк монед, дар канал обуна шавед. ягон саволи иловагӣ бошад дар WhatsApp нависед ё ягон мошинаи дигар хариданӣ бошед, дар мағоза дорем. мағозаи мо саршави Кормон, бозори Нав,